Короче, бачако, BMW X6 нав. Кожа. Алькантара девонаи бад мошин. 7,5 миллион нархаш. Ай, мошин, мошин, айда, алҳамдулиллаҳ. Давочек, гуфта хело присоска. Ҳарман Кардон. Бо ҳаст Бурмистеру, бо Белоскан Вилсон. Бурмистер хака бисёр Мерседес зада меша. Мошинча старт-стопш инҷа омадага, пеш инҷа да буд X6 пешинада. Мошинчаро полни девона кардианда. Кожара би кас фекинида. Қафош. Разни комплектация 7 миллион палат мошина. Полностью сенсорай. Инҷа полностью сенсор мақсад гоҷора меҷа ки кор мекунад. Ина скорость чаш. Джойстик селектор гуфтигапо. Старт стоп как всегда. Так, мошинча девона яби. Ини хеле меравози. Мақсад пешнаш обычный аналог буд. Ҳозир ихе мешавад. Ду тарафа наоборот. Астон Мартин монтари буд як вақтида. Кожа просто премиальная проекция 7 миллион да. Мошин девонаи бад. Иншалло ба рӯзги Аллоҳ, Аллоҳ ҳамаи мусалмон дар антер насиб гардона. Карбон, сеса ҳама тарафа дора. Менюш чӣ дора? Закрыть сообщение. Подожди, настройка меню. Настройка главного меню. Закрыть сообщение. GPS, ҳама тарафа машина. Так. Настройка состояния автомобиля. Диагностика худаш хеле любой як BMW дора. Девона кардем, дайра бинем бачако. Космосаям. Мошинча дастгирӣ кунем бачаҳо, подписаться кунем. Мо ҳам немтари иншоалло бигирем, шумо ҳам бигирен. Кожа ҳама подогрев, модогрев, сиденье любой намуди регулировка дора. Ҳама тарафа ништяга. Мошинча 7 миллион дай. Ака хай салони Мерседес бо камту акс хушрӯтарак, мақсад кашитарак, не ки Мерседес ҳам BMW ҳам. Хай немс, немс айда. Ҳама тарафа ҳама чиз дора мошинча. Так. Индивидуал. Короче, режим спорт ҳам дошта, ина комфорт, эко про, так спорт ҳам онам. Ҳеч дига намеша, ай Мерседес хеле дига меша, и вообще дига намеша. Спорт, комфорт, эко про, адаптив, авто. Парковка хайсуса бо спуск гари дошта, агар хато накунам, старт стоп. Так. DC off меган ку, система стабилизация отключена мекунам. Хай медиа хом интернет дошта буда, личный почтовый помощник туда-сюда. Ина меню чараби. Кайф кунам. Нехе мекунем. На. Закрыть сообщение. Мошинча девона, короче. Инам қагап кор, подписаться кунен, лайк кунен. Дастгирӣ кунен, иншоалло ҳамаш мешавад. Мошин хубай. Ку идеми. Ку э. Интернет намерафта. Мошинча, мошинча девонача. Берун буромада съёмка кардан наметавонам ша, иншоалло. Инам қагап. Саломат бошем бачаҳо. Бачаҳо, салони BMW 8 серияи нав. Салона би и купе, ай версия купе. Мана чордара. Ой, чордара купе мегӯм, седан мақсад чордараш ай. Девона айда мошинча. BMW 850 ай. Дизел. Так. Нархи мошин 11,5 миллион рубл. Майдача сенсор дайд хай. Хрусталь иним паданала 60 000 рубл ай. USB Type-C, Isuzu, беспроводная зарядка. Короче, мошин спортивный режим, спорт, комфорт, ҳама тарафа дора. Объемаш 7,5 девона километр пробег мошин 2,1 гар представить ки. Салона би проекция ҳама тарафа ҳама чи дора. Инами колонка чиз. Bowers and Wilkins. 400 000 рубл агар хато накунам. Баға як BMW Audi ҳарат шархи нарх да мемонад. Мошинча инам қагапай девона да. Инам қагап кор. Неки телевизорш X6 намайда, телевизор мегим да центральный мультимедиа. Колонка дорожа проекция. Мошин нормальный, якай 11 миллион. Конечно, нормальный меша 11 миллион да. Инам гап кор нормально. Ина хай, внешка BMW пятёрка рестайлинг, салонша нишон додаем, ёки оли салонша батароне. Нормальная мошинча, просто 520 дизел, ака, 520 ои ман надора, объёми панҷу панҷа э панҷу дай неки мошинча девонайда. 5,5 миллион ништягай. Мана мақсад, бачаҳо, чӣ фарқ дорад BMW пятёрка М пакет иам севним ираби дисплеяш чанд калона, обмен, подсветка, гуфт мисол, подсветка салоне ки ҳама тарафа ҳама чӣ дора, доводчик мақсад дора. Чӣ фарқ дора? Ҳами мисол хараки Харман Кардон айрӯи ҳами барои восьмёрка оташо бара 11,5 миллион нормально яке мошин, ҳамун салон, ҳамун ираби бо дисплеяш калонтарак, айра, конечно, калонтарак, хела калона, ҷойстик, салонам нормальный, кожа беҳтарин, премиальный. Яки ина бина, ираби оташо бара бо пас мезанам фақат Мерседес. Вол Мерседес мерим, съёмка мекунем, бачако, ждать кунем. Ҳака уҷа шо камака богатый тарак буд, неки слишком барои якам як нақсоб мақсад мошинам нархона болошта буд. О, камакак богатый тарак салон, неки ини миам ништяга. Ина 5 миллион, ду мартиба зиёд барои мошин, ӯам чордар, иам чордар. Неужели барои ҳамин қаяк ду мартиба зиёд мақсад платить кунӣ? 11,5 миллион не, бачаи, нереально. BMW восьмой серияда пятёрка ина нормальный, як пацанский комфорт, спорт режим, ина комфорт, эко про, амвени, подсветка, гуфти гапо, мақсад, подсветка салон, ҳама тарафа ҳама чи чёткий, рули кожаный, ҳамон рул, ами рул, ами рул ягон фарқ надорад, ду мартиба зиёда ман лично намегирам. Инам хагап кор, бачако, бахшиш, фақат салони хора съёмка кардам, просто намешавад ва съёмка кардахча. Нормально кай бомбайда. Инам хагап кор. Мошин чанд километр? 1 километр рафта, 700 метр.